Ассалому алейкум дӯстонам, он касоне ки индам маро тамошо дорад. Чанде пеш хеле вақт шуд ҳатто ки ман навор накарда истодам. Ҳама ин такя мекунад ба он ҳодисаҳое ки дар ҳамсояи кишвари мо рафта истодааст. Он ҳодисаҳое ки нисбати миллати мо дар Афғонистон карда истоданд. Он ҳодисаҳое ки нисбати ҳамзабонои мо карда истоданд. Бисёр як парешонам кардааст ва намедонам дар ҷои чикоре кунам ки ба онҳо ёрӣ расонам. Хеле ва хеле афсӯс мекунам ки мо тоҷикон хеле ва хеле дасткӯтоҳ шудем, забонкӯтоҳ ҳам шудем. Зеро барои чи ҳама ин гапҳоро мегӯям, як қисса бароятон нақл мекунам. Мардуми Исроил, яҳудо соли 47 давлат бунёд карданд ки шояд ки аз як шаҳри Тоҷикистон хурд буд. Оҳиста аллакай давлати худро эълон карданд Изроил ва аз соли 47 то соли 73 бомбаи атомӣ сохтанд. ҳатто 30 сол нагузашта онҳо тавонистанд ки ҳамин корро кунанд ва чӣ хатаре ки аз берун меомад онҳо метавонистанд ки ҷавоб гӯянд. ҳама ин аз чӣ сарчашма мегирифт? Аз он сарчашма мегирифт ки мардум басавод буд. Хеле ва хеле басавод буданд ва ҳатто соли гузашта буд, хато накунам, як генерали покистонӣ тарафи Изроил даҳон во карда буд ки мо дар 12 дақиқа бошад, он қадар дар ёд надорам, дар 12 дақиқа шояд ки хато кунам, гуфт мо дар 12 дақиқа Изроилро аз рӯи харитаи ҷаҳон нест. Мумкин ҳамагон донен чӣ давлати пурқувват аст Покистон. Зиёда аз 200 миллион аҳолӣ дорад ва як державаи атомида ҳаст. лекин дар ҷавоб онҳо ҷавоб доданд. Дар ҷавоб гуфтанд ки то аз хотир набаро ки мо ҳам истодагарӣ карда метавонем ва мо ҳам он чизҳое ки ту дорӣ мо ҳам дорем. яъне як ҷавоби тунд ҳам гирифтанд. 5 миллион 6 миллион ҳамагӣ яҳуд будагист дар он ҷо, 200 миллион овоз баровар 7-8 накард. дар 30 соли охир мо фақат якдигаркушӣ кардем. фақат каси як айбро аз дигарон ҷустем. ягон вақт айби худро нагуфтем, ягон вақт ислоҳот накардем, барои худ накардем. аксарияти мо дар муҳоҷират қарор дорем ва дар Русия ҳастем. ва ман чандин сол ки худам дар ҳамин ҷо ҳастам, мардуми мо мебиёянд замин меруванд, кӯча меруванд, фарзандонашона мебиёранд, кӯча мерувад ва набераҳошона ҳатто мебиёранд, кӯча мерувад. ва кӯчарӯбӣ мо ягон ҷоя намегирем. ақаллан падар омадӣ фарзанди худро хоном, ақаллан падар омадӣ набераи худро хоном, аз синфи 9-11 мебуроед, мебиёед ҳамҷо. агар ин ҳамин дар 30 соли охир ки мо фақат якдигара санг задем, якдигарро куштем, агар мо фарҳанги худ, дониши худро боло мебурдем, ман фикр мекунам ки он давлатҳои сеюме ки дастдарозӣ ба тарафи ҳаммиллатони мо, ҳамзабонони мо, ҳамсоягони мо мекунанд, ба онҳо мо 7-8 намекардем. моям як ҷавоби шадид медодем. мо ҳам мисол як коре мекардем ки имрӯз бародарони моро ҳаррӯза кушта меистанд, имрӯз дастгири онҳо мешудем. вале муроҷиат ба тамоми муҳоҷироне ки ба сарсониҳо ба як рӯзҳои сангин рӯз мегузаронед, нангатон бод агар фарзанди худро биёреду бо ҳамин дег талоқшӯй кунед ё боз ҳамин кӯчарӯ кунед, нангатон бод. шумо дониста монед он ба ҳамон касоне ки ягон номуси миллӣ надоранд, ҳайсияти миллӣ надоранд, нангатон бод. зеро ки шумо омадед ё худро ба ғулом табдил додед ва хостед ки аз паси шумо касе ки мебиёд нишонаҳои шумо ҳам ғулом шаванд. нангатон бод. мо
дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр гапҳо гуфта истодаем. Фалон месмадон толибон фалон толибонро хеле кунему хеле кунем, ана шермандони паншерҷанг карда истодаанд фалон кунанд. Лекин ин аз гуфтаи мо гуфти рӯзҳо ки ҳаво иваз намешавад, ҳеҷ коре намешавад, барои чӣ ки мо амал надорем, барои чӣ ки мо овоз надорем, барои чӣ ки мо як чизе надорем, як техникае надорем ки мисол алайҳи ва ё истодагирӣ кунем ва ҳамзабонони худ, ҳаммиллатони худро ки садсолаи охир куштанд ва кушта истодаанд пуштбон бошем ба онҳо. ҳоле омадан ба номи миллат куштанд, ҳоле омадан ба номи давлат куштанд, ҳоле омадан хиёнат карданашон, ҳоле омадан гуфтанд ки террорист ҳастӣ, фалон ҳастӣ, бесмадон ҳастӣ, куштанд ва кушта истоданд. Мо ягон коре карда натонистем, ягон коре накардем. барои ҳамун нанг бод бар мо ки вақте ки мо мебиёем ғулом мешавем. аз ман хафа нашавед, ман худамро ҳам ғулом ҳисоб мекунам, ғулом мешавем ва фарзандони худро мегузорем ки то ки онҳо ҳам ғулом шаванд. агар ҳадди ақал ки аз 2000 сол мо инҷониб ба шукуфонии миллат, ба ободии миллат мисол даст задем, неки дар асл фақат рӯякӣ кардем, як чизое кардем ки мисол арзиш надорад. ҳамаи корҳои кардаги мо қариб ҳамааш беарзиш аст. ҳатто мо ҳамон аксарияти мо шодӣ мезанем ки мо давлати соҳиби истиқлол дорем. албатта шукронаи худо ки мо давлати соҳиби истиқлол дорем, лекин аксарияти мо ҳатто мафҳуми истиқлолиятро намедонем, чӣ будани истиқлолиятро намедонем. худоро шукр мо истиқлолият дорем, неки ба асал гуфтан забон ягон вақт ширин намегардад. ҳеҷ кас аз пеши худ ягон чизе намешавад. барои фақат хондан, дониш, илм бояд ки афзоиш ёбад, ҳамчунин корое ки кунем ки афзоиш ёбад, то ки хеле душман ки вақте ки ҳуҷум кунад мо 7-8 накунем. мо як чизе дошта бошем ки ҷавоб диҳем ба онҳо. мо тавонем ҷавоб дод. он миллате ки дар Афғонистон ин қадар мардуми бегуноҳ кушта шуданд, он қадар паншериҳо кушта шуданд, ҳеҷ кас ҳама чашмаша пӯшон хиёл мекунад ки ягон чизе шуда наистодааст, ягон гапе нест. мо ҳатто ба онҳо мо наметавонем ки як ғизое дастраси онҳо кунем, ягон пӯшокае дастраси онҳо кунем. айб аст, ба худо ки айб аст. ман намедонам, ман ҳамин аз бозе ки ҳамин бар сари паншериҳо ҳамла кардан, то ин дам мисол дар як ҳаяҷоне қарор додам, дар як ҳолате ҳастам ки ногуфтанист. шояд ки байни ман ин ҳолатро он одамое мефаҳманд ки худашон дар ин ҳолат ҳастанд. гушна, ташна, кӯдако, ин қадар чизо, ин қадар дар азоб. мо ҳатто мегӯям ки мо ҳатто ёрдам дода наметонем. майдан ки ёрдам дода натонем, ҳатто зӯрамо нарасид ки ҳам ду тараф, ҳар ду ҷонибро дар як курсӣ шинонем, то ки музокирот гузаронанд, то ки як сулҳ банданд. мо баъзеҳоё ман хеле алам мекунад ки мегӯянд ки ана мезанед шумо мебуред, фалон мекунед, бесмадон мекунед, мо ғолиб мебиёед. бечоро чӣ хеле мебуранд, шумо афсонагӯ нашавед. афсона кади хеле афсонагӯ нашавед, чӣ хеле вайҳо мебуранд ва ё ҳичи намон, ҳама ҷо окружение ғалтидан дигар, ҳама ҳар рӯза бомбаборон карда истоданд онҳоро, ҳар рӯза мурда истоданд онҳо. мо бошем фақат ҳала бале мегӯем. кӯшиш карданд дар кори он бародароне ки мисол дар аврупо қарор доранд, дар амрико қарор доранд, кӯшиш кунед дар чорчӯбаи қонун нависед, талаб кунед, бароед мисол пикет гузаронед ки то ки ба гӯши онҳо расад ки онҳо мардум мурда истодааст, мардуми тоҷик мурда истодааст, каси дигар мурда наистодааст. барои ҳамин хоҳишома ман хеле ба ҳаяҷон дода шудагиам. ҳозир афсӯс мисол суханҳоям якта аз осмон бошад, шояд якта аз замин бошад. шумо маънии гапи манро ман умедворам ки ба шумо расид, фаҳмидед ва амал хоҳед кард. фақат дар чорчӯбаи қонун мо бояд ки амал кунем. мо бояд ҳадди ақал ҳамин хунрезие ки шуда истодааст ки ҳама каса ба як минтақаи ночизе ҳуҷум карда истодан, ҳадди ақал ҳамина пеши роҳашро гирем. ҳадди ақал бигзор ки бо дипломатия бошад. мо ки зурмо намерасад, албатта зурмо намерасад, ҳадди ақал ба ҳамин дипломатия бошад, пеши роҳашонро гирем. хомӯш наистед, нависед. ҳамин як чизи дигарро мисол мебиёрам. вақте ки қирғизҳо худашон ба мо ҳамла кардан барои он ки мо дурбинҳо часпондем, камераҳое ки часпондем,
онҳо худашон ба мо ҳамла кардан, аввал шуда онҳо парондан, ҷанг сар шуд. 29-30 апрел ман ба назар дорам, тамоми дунё, қирғизҳои тамоми дунё буромадан, митинг кардан, тазоҳурот кардан, фарёд кардан, ба суд додан, чӣ коре ки кардан баромада овоз баровардан. нахо мо ин қадар тоҷике мисоли қирғизҳо ҳеҷ кас нестанд, мисол ҳеҷ кас не 5 миллион 6 миллион шояд кам қадар бошанд. мо мисол саросари дунё ман фикр намекунам ки аз 30 миллион 40 миллион тоҷик кам аст. нахо барои миллати худамон ягон кор карда натонем. барои миллати худамон бояд ки ягон коре кунем. онҳоям мусалмон ҳастанд, онҳоям падар доранд, модар доранд, онҳоям фарзанд доранд. яхе вақт ҳамин ҳодисаи ман худам агар ҳамин як лаҳзае мехоҳам ки каме хурсандӣ кунам, каме аз ҳамин проблемае ки ҳаст берун ҷаҳам, лекин намешавад. ҳамин миллат намешавад. намехоҳам хеле аз пеши назарам ҳамун мардуми ҳамун тоҷиконе ки дар паншер истилогарӣ мекунам алайҳи як қавми дигар, хеле ва хеле аламовар аст. хеле ва хеле охи як бародари ман ҷанг карда истодааст, як бародари мара кушта истодаам. мо ҳатто даҳан мо карда наметунам, ман як коре карда наметунам ки ба онҳо кӯмак расонам. кӯмаки ҷангӣ не, кӯмаки як ғизоӣ бошад, як пӯшокӣ бошад, як чиз бошад ки мисол як кӯмак расонем, наметунем. мо ҳоли ҳамина карда наистодем. барои ҳамон ба ҳамаи тоҷикое ки ин дам маро тамошо доред, бисёр хуб мешуд ки қаламҳои худро тез мекардед, бисёр хуб мешуд ки ақаллан аз ҳамун қирғизҳо ибрат мегирифтем. ана имрӯз бачаҳо баромадан дар назди Созмони Миллали Муттаҳид, дар ҳамон штаб, генштаб тазоҳурот камтар, тавзоротчӣ майда карда гузаштанд. ба ҳар ҳол кардан. ин хеле хеле як ин мисол қатрае дар уқёнус аст. гап хеле зиёд шуд. шумо маъзарат мехоҳам. боқӣ дар амони худо бошед, дуогӯ бошед. худо ҳифзатон кунад.